Абубак? Опаче мо хидер шидли? Пошиди либосатам. Тиёри? Вай. Ома гуфтон ягон либосои соз пуш ко. Ти тирса мери пеши ҳар рӯз? Вай. Гил гирифти бирӯи ҳар рӯз? Пу. Ҳами гилай. Чӣ хеле гилайро ту то пеши ҳар рӯз мехӯрӣ? Гӯш кун. Ҳамамон бемали тим. Ото очи ҳар рӯз ризояй. Ака додур хеш твору ҳамаш ризояй. Духтар гуфтай камтара китам Абубакр гав мезанам. Маъқул шуд мегирам шу фаҳмидӣ? Ҳамин чизе ки гуфтам ту ҳамаро бугу. Фаҳмидӣ? Ҳамаро ягон гапи зиёдӣ гав назан ки вай ҳамин анда гапи зиёдӣ гавзди тамом. Немега. Фаҳмидӣ? Оли мерем шуморо тоқа мекунем. Фаҳмидӣ? Тоқа мекунем ти арӯз медуня чӣ мегиша? Як чӣ мегиша? Духтара дандонот нишон те? О эра дар мол бозор мо бозор гуфтам боз харӣ шуди вай ай дандонош мебинӣ ки ё ки пира ё шай. Та духтар ба ҳам хали мегӣ. Шарманда кадимони зангирӣ тиниши. Вой очай. Вой мошин хридиашай. Ки хридаг ин мошино? Ай киҷо гифти мошино? Ки дод Зайнаб. Ай киҷо гифта? Ҳам гирин. Эне. Ҳа. Кубо. Мошинои иро бин. Ва! Я рӯзи сиёҳ. Ягон тир мешинонӣ? Ҳа. Дар пешонӣ? Ара чанд кор мекунам. Ба гирӣ мекунӣ охи? Ара ба ягим дастман кор мекунам. Ба диги дорум вай шукур кидак. Ина дидӣ? Нестай? Дарам бипи. Чӣ? Иншоллоҳ пага видеои чӣ хеле мерояд? Видеои нав меояд. Видеои нав пага мерояд иншоллоҳ дастгирӣ не ки аётонро бидурем ба пага дастгирӣ кунен ҳамон видеора. Видео гарини бад прикольне короче. Ҳа? Ту да планшет чанд зурай ё ки сев? Сев зурай. Сев зурай. Планшет дар кор неста я? Не, планшет дар одумоя. Ту да сев буд я? Evet, bia ҳаққи поқир бигирам. Rahat değil. Ay tuku, ay Fatıma bizi tuku. Eun haşay. Ay Abubakr kuba. Una ha. Aa bologi ay tay. Ha. Ay mugiay. Ay tina ha. Otmay na ha. Tina ha. Kuchu nahi ma. Ay hor kulomesha. Nu teşkil kulomesha. Ay. He kala yaltıraz zırı bir akıl. He sari kala bir. Ay bolon de. İç kaliya iyi borun de say. Sar kayf kesek ya. Bir oratayım. Le bachol video na mero ya. Çikor knan ba. Sevmonan o yoli video na yine mi sari kalktı mero ya. Evet bir haqi poqir bigirem. Puh. Rahat değil. ما безплатно реклам мекунем одамоиде ки дар ахирон видеои мо ин ҳамин видеода бодуроя комментариямоне ки ҳамун комментараш бисёр лайк бигира комментария бешавин бош ҳамура безплатно бачаҳо безплатно история мекунем ша дар ҳамон хомӯш